аз таърихи нуҳум мо беморҳои худро профилии худро қабул менамоем. ин бемориҳо бемории ишемиявии дил ҳастанд, бемории сактаи дил, бемориҳое ки бо гирифтори фишорбаландӣ ҳастанд. қаблан то қабули бемориҳои ковид мо ҳеҷ вақт бо ҳолати эпидемӣ ман худам кор накардам. бо ҳолати эпидемӣ аввалин бор буд. албатта душвор буд, аммо ҳамаи шароитҳо худоро шукр ҳамаи шароитҳо муҳайё буданд аз тарафи вазорати тандурустӣ, аз тарафи маъмурияти марказ. бо ҳамаи чиз самим будем. албатта душвор аст давоми 8 соат дар либосҳои махсус кор кардан хеле душвор аст бо беморҳо. хастагии рӯҳӣ албатта барои ҳама буд, барои ҳам табибон, ҳамширо, ҳамчиёне ки мо бо муваффақият фикр мекунем инро пасисар кардем ва ба рӯзҳои охираш ҳам одатам кардем. албатта як таҷрибае буд ки мо таҷрибаи бемориҳои инфексионӣ надоштем. албатта хеле таҷрибаи ҳам касб кардем давоми чанд як моҳе ки бемориҳои ковид машғул будем. من همه ساله یک بار دو بار مراجعت میکنم، رنج بیشتری میشوم، توبت میگیرم. لیکن بنابر سبب وضعیت این ساله که همه جا با کرانتین فرا گرفته شده بود، کم در من چی کردم؟ شکر سیاست دولت که شکر جناب که این باز و همین چیزا کرانتین کشاده شد و ما باز به توبت مقرری آغاز کردند و ما توبت گرفته ایستادیم.